Шери нар будаги ман амин буромада Усмон худаш доказать карост, ки смсҳои пештара мондаги. Мо як рӯза, 2 рӯза бачачои нестем, ки буромада газават кунем, 2 рӯз хайп хапида смс. Фаҳмиди? Мана шери нар будагим доказать кард худаш Усмон. Анами смси ман давно нависаги. Мо як куни Усмона покрывать кардем, ки нагоян гуфта, бо анхе кунтеги маъқул будаст, кунтегиша давом додан гирад. Дига ҳеч ке покрывать намекунӣ. Ва ё тоҷик не, мо тоҷикое, ки настоящий аст ку уммато, мо ҳамоное покрывать карда мегардем. Ва шербачаҳои тоҷик инахе газават мекунанд, гап мезананд, гапошон ба ҷавоб метиҳанд. Асар смсое, ки кимкая бо куни Усмона покрывать кардагим, худаш бироварда доказать карост. Любой ҷоба любой хе газ метим мо, шербачаҳои тоҷик, любой ҷоба хеле паст намебиёем ягон вақт. Алҳамдулилло, Худованд қати мо. Шумо беномус наркамано анамихе гардитон ҷакида. Зато шери нар будагима доказать карди худоат.